варзишгари машҳури тоҷик ҷудочии муваффақ ҷоизадори бозиҳои олимпии Пекин 2008 Расул Боқиев солҳои охир дар Федератсияи Россия фаъолият мекунад. Чандин варзишгарони асли ин риштаи варзишро тарбия дорад. Барои бохабар шудан аз кори имрӯзаи ӯ ҳамкорамон Шерали Қурбонзода бо паҳлавони номвари кишвар дар тамос шуд. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Нахуст дар мавриди фаъолияти мураббигиятон дар Федератсияи Россия чанд сухан мегуфтед? Аз соли 2015 ман ба ҳамин кори мураббигӣ сар кардам. То ҳол ҳамин мураббигӣ кардистем. Синни соли варзишгарои мо аз 3 сола сар мешавад. То неограниченный возраст. ҳар касе мехоҳад мебиянд, тамрин мекунанд дар мактаби мо. Ман 2015 ки мо омадем, школа ташкил кардем ҳаминҷоя, школа байтарин бародарокатӣ, школа ба номи Расул Боқиев. То ҳол ҳамин мактаб ҳаст, то ҳол бачаҳо баромад кардистанд. То ҳол бачаҳо хеле результатҳои нағз нишон додистанд. Якчанд варзишгарои мисол хуб ва ҳатто мастер спортам бачаҳо мисол ба ҳамин сатҳ ҳам расиданд. мусобиқаҳои байналмилалӣ дам иштирок карданд. Якчанд мусобиқаҳои гран-при, большой шлем. Бачаҳое ҳастанд ки сборникоанд, бачаҳои сборни Тоҷикистон, аз сборни Россия. Умуман школаи мо кушодаe да, тамоми варзишгарое ки мисол мебиёянд Москва, мебиёянд зали мода, тамриношонам мекунанд, 1 ҳафта 2 ҳафта машқошонам мекунанд. Ва кадом варзишгарои тоҷик, урус касе набошад мисол муроҷиат кунамада, ман ҳатман ёрдами хидмат мерасонам шумо. Дар ҳамин мактабе ки шумо гуфтед варзишгарони тоҷик ҳастанд, зиёданд ё каманд, чӣ хел аст? Гем 60-70% варзишгарои мо ҳама тоҷиканд. Агар шумо иттилоъ дошта бошед, чанде пеш Парвиз Собиров як клуб кушод дар ҳамин шаҳри Душанбе. ҳам ба мисли Парвиз Собиров шумо нақша надоред ки ягон мактаб бунёд кунед ё ки ягон клубдори варзиш бошад? Не, мо ҳам баъд аз бозиҳои олимпӣ 2012 сол ҳамин пешниҳодро кардем. Чӣ хеле ки вай накарданд, поддерживать накарданд идеяи моро. Школа алоҳида кушоданд и ваяй ҳастаи коммерческий школа, ҳастаи госшкола. Вақте ки мисол кумитаи варзиш ё федератсия кати агар ҳамин чиза вобаста куне, ин мисол дигар хел авҷ мегирад, дигар хел мисол ранг мегирад. хуб, акнун ба ифтихори пирӯзии Расул Боқиев борҳо парчами Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ боло шудааст. Дар ҳамин лаҳза шумо худро чӣ гуна эҳсос мекардам? эҳсосотонро гуфта метавонед барои бинандагон? Вақте ки педестал мебарой, медал тақдим мекунанд ва байрақи Тоҷикистон мехезад, то вақте ки ҳамун медала дар гардан мисол на овезон накунанд, ҳамун ҳиссиёт надорӣ. Вақте ки овезон мекунанд, баъд уже ашки шодӣ аз чашмот мерезад. Баъд уже ту ҳис мекунӣ ки кадом роҳи вазнинату тай карда омадагӣ то ҳамин рӯза. дуои падар, ин чизтра беҳад шод мекунад. хурсандии тамоми мардуми тоҷик. ҳар касе ки мисол гуфти русуам разделят мекунанд. хурсандиитра, ғалабаитра. То ҳол мисол медале ки мо 2008 сол гирифтагем, то ҳол мардум ҳамчун дирӯз шидагӣ кор борен ҳамин чиза ёд мекунанд. Мне очень приятно. Аз ҳамон иртибот бо шумо хеле шудем. Мо дар кору фаъолияти шумо бурдборӣ хоҳонем. Саломат бошед Раҳмат. Хуб.